акай идибекмон рост мега. чаро дар моҳи шарифи рамазон худут хайр намекунӣ? чаро дар моҳи шарифи рамазон худут садақа намекунӣ? чаро иминои дар моҳи шарифи рамазон зуборо бисёр мешавад? медонӣ яқин ки дар моҳи шарифи рамазон мегӯӣ ки савобҳо бешумор аст. дар ин моҳи шарифи рамазон хайр кунед мегӯед, аммо худут ба ҷое ки хайр кунӣ, ҳаққи як бародаре ки дар Русия хоҳ гимарой дора, вай хоҳ гаймарӣ дора, ё ин ки дар хонааш падару модари пир дора, ё ин ки дар семьяш ҳаст проблемаҳое ки бовар кунед проблемаҳое доранд, аммо ҳами инҳоро як не мемонад, ҳамун бемору маъюба нигоҳ мекунад, пул мепартояд, аммо ин пул ба ҷебаки дигар кас меғалтад. ман намефаҳмам, мегӯянд ки дар моҳи шарифи рамазон шайтонҳоро мега занҷирбанд кардагиянд. Шайтонҳо ай ки ҷо мебироянд, ман ҳайрон мешавам. ҳамаи зборкунҳоро дар назар надорам, онеша ки дар назар дорам ки ҳаққи мардума мехӯра, ҳаққи ятима мехӯра, ҳаққи мазлума мехӯра, ҳаққи як бечораро мехӯра. вақте ки прилична сум ҷамъ мешавад, агар бемор бигӯяд ки ҳамин сум ба мара зиёдтиай, хуб як меъёре ки мақсад бояд ҷамъ мекард, аз он меъёр сум зиёдай, аз душӣ агар ба садои умеда пул медод, ҳамун миқдоре ки калон набоша, ҳамун миқдоре ки тура ҳамун раҳпулита, ҳамун гуфтию гапҳо абедпулита қаноат куна бас аст. аммо эмонат мустаҳкам боша, агар ҳамун сумам намегирӣ, ҳамун раҳпулию абедпулироам намегирӣ, на хуб бар падараш налад як камерачӣ 1500 сомон бигира, дар як туя меёрӣ да 1000 сомон, 3 рӯз дар хона сёнка мекунад. ин чӣ хеле будай дар ҳар як видеокунӣ бо ӯ камерачӣ 1500 сомон пул мегирифтааст. ман ҳамин корро ҳеҷ сарм намебардорада. ин ҳаромхӯрӣ на сам дил аз зиёд намешавад. ассалому алайкум. аз компанияи гиёҳдармон барои шумо ин доруро тавсия метиҳам. вақте ки шумо самбусаро мехӯрен, шакароба мехӯрен, жилуткатон дард мекуна, панкратит дорен, язва дорен, гастрит дорен, пас ман барои шумо анами зенвита тавсия метиҳам. ира бовар ки тичени 20 рӯз мехӯрен, ҳам гул мегарден, ҳам булбул. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳу. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи уммати муҳаммад мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам муборакбод бошад. дар ин моҳи бузург аллоҳи меҳрубон файзу баракати ҳар як мусалмона зиёда бикуна. аллоҳи меҳрубон нафароне ки бемор ҳастанд, шифои комилу оҷил насибшон бигардона. нафароне ки хайру садақада даст доранд, аллоҳи меҳрубон боз ҳам ризқу рӯзии шуморо зиёда бигардона. хуб, бародарони қандам, ҷавонони муҳтарам, падарон, модарон, бародарон, хоҳарон, оиди як мавзӯи доғи рӯз мехостум қатитон ҳамсӯҳбат бишам. ҳамин моҳи шарафи рамазон ки омад, ҳама зборкун мешавад. артистшам збор мекуна, ғиҷакнавозшам збор мекуна, домулошам збор мекуна, ҳама зборкун мешавад. яъне ҳамин моҳа ждат мекунанд. ман намефаҳмам, мегӯянд ки дар моҳи шарифи рамазон шайтонҳоро мега занҷирбанд кардагиянд. шайтонҳо ай ки ҷо мебироянд, ман ҳайрон мешавам. ҳамаи зборкунҳоро дар назар надорам, онеша ки дар назар дорам ки ҳаққи мардума мехӯра, ҳаққи ятима мехӯра, ҳаққи мазлума мехӯра, ҳаққи як бечораро мехӯра. хуб, видеое тамошо кардам, видеои идибеки бохтарира. акай идибек видеоҳо хеле мазмундора, хеле хуб аст, таъсирбахш аст. хуб, масъалаи садои умед боша, аз садои умед ин гуна ҳаракатҳоро, ин гуна ҳаромхӯриҳоро ман умеде надоштам, чунки то имрӯз ман панду насиҳатҳои ӯ бародарро гӯш мекардам, то имрӯз ман ӯ бародарро чикор мекардам, эҳтиром мекардам. ба ҳар ҳол мегӯянд ки мулло ва эшона мақсад илмша биомӯз, ба худат бигӣ, мекардагиша не. ба ҳар ҳол мо бояд ҳушёр бошем. аммо мутаассифона аз моҳи шарифи рамазон суистифода бурда, аз ҳадису қуръон истифода бурда, баъзе инсониятҳо нафси худро идора карда наметавонанд. моҳи шарифи рамазон як моҳе ҳаст ки дар ин моҳ касе корҳои хуб мекуна, яъне садақа мекуна, ифтор мекуна, савобаш бешумор аст. аммо ман намедонам дар ин моҳи бузург ин корҳоро як ним гузошта, мардум ба корҳои дигар машғуланд ки ояту ҳадис мегӯянд. бо хуб, яъне аз ислом суистифода карда, яъне ки чӣ кор мекунанд? ҷевако пури пул мешавад. мо бошад баъд ба ҳамин туқуми хармон мегардем лавомон кашол. мақсад аз он бармебиёяд ки акай идибекмон рост мега. чаро дар моҳи шарифи рамазон худут хайр намекунӣ? чаро дар моҳи шарифи рамазон худут садақа намекунӣ? чаро иминои дар моҳи шарифи рамазон зуборо бисёр мешавад?
медони яқин ки дар моҳи шарифи рамазон мегӯӣ ки савобҳо бешумор аст. Дар ин моҳи шарифи рамазон хайр кинед мегин, аммо худат ба ҷое ки хайр кунӣ, ҳаққи як бародаре ки дар Русия хогимарой дора, вай хогриб дора, хогаймарӣ дора, ё ин ки дар хонааш падару модари пир дора, ё ин ки дар семьяш ҳаст проблемаҳое ки бовар кунен проблемаҳое доранд, аммо ҳами инҳоро як немемона, ҳамун бемору маъюба нигоҳ мекунад, пул мепартояд, аммо ин пул ба ҷеваки дига кас меғалта. Як видео дига дидим нав, кадом бародаре бо пушти садои умеда гирифтааст, мегӯяд ки ҳаққи худшай гирифтай, ӯ ҳаққи ӯ нестай, ӯ ҳаромай хӯрдануш. Понятне делай ки вақте ки прилично сум ҷамъ мешава, агар бемор бугӯя ки ҳамин сум ба мара зиёдтиай, хуб як меъёре ки мақсад бояд ҷамъ мекард, аз он меъёр сум зиёдай, аз души агар ба садои умеда пул медод, ҳамун миқдоре ки калон набоша, ҳамун миқдоре ки тура ҳамун раҳпулита, ҳамун гуфти гапо абедпулита қаноат куна бас аст. аммо эмонат мустаҳкам боша, агар ҳамун сумам намегирӣ, ҳамун раҳпуливу абедпулиам намегирӣ, нахуб бар падараш налад як камерачи 1500 сомон бигира, дар як туя меёри 1000 сомон, 3 рӯз дар хона сёнка мекуна. ин чӣ хеле будай дар ҳар як видеокунӣ бо ӯ камерачи 1500 сомон пул мегирифтааст. ман ҳамин коррода ҳеҷ сарм намебардорада, ин ҳаромхӯрин аст, сам дел зиёд намешава. нахо кадом камерачи паданалад бигира аз ҳар як сари збор 1500 сомон. ман ира ҳечи намефаҳмам. рӯи рост ошкоро дута видео куна 3000 сомон, я ойлики маълим. ва бечори маълимо куҷо бираванд, бечора ролтон мехӯранд. ан ҳамин мавзӯи хосай. бародаро хоҳаро, нафароне ки намефаҳмен, беҳуда дашном накунен, беҳуда занг назанен, як каса беҳуда огражат накунен. чӣ хеле ки бобои идибек гуфт, нафароне ки хайр мекунанд, уно ин суханҳоро дарк карда метавонанд. худат ки дар роҳи хайр нестӣ, худат хайра намедонӣ чӣ савоб дора, чӣ иншоаллоҳ баракатҳо дора, баъз ҳамин сабсата хонда меисти ки ҳалолай гуфта, хай 1500 сомон пули камерат боша, хай биги 2000 сомонаш бикӯ. ва ҳамун пули ҳаром бира худат бихӯр, падару модарта бихӯрон, кӯдакота бихӯрон. мин бирен яҷо кор кунен охи. майлаш ина ман блогерам, нимча блогерам, компанияҳоро реклама мекунам каму беш. сар 5-6 та зиёд канал дорам, аммо ай ҳамин 5-6 канал я миқдоре зиндагӣ мера ки ҳамин гушна намемонам тамом. ман не мошин дорам, не хона харида метавонам, не ремонт карда метавонам, не велосипед надорам ина. на ки ман метавонам аз фурсат истифода кунам аз каналҳо ҳои ташид саро шуд гуфта. ҳаққи мардум мор каждум. шумо дар як мисол меорам ки ҳамин бародарое ки Россия меран, уно аз маҷбуришон меран, меоянд, ягон беҳбудие надоранд. уно ягон одаме ки бо меҳнати ҳалол кор мекуна, чизи бузурга, мақсад таъмин карданаш, хариданаш камай. аксарияти 90-95% мардум меояд, зиндагиш ба азоб мегзара. наметона замин харида, наметона хона харида, наметона як умр дар проблема ғутидагиай. инами дар ноҳияи ёвони мо, инами дар сентри ёвон зиёдаи 75-80% мардум квартирантанд. дар квартира бача зан додестай, духтаршу додестай, ҳама корша дар квартира кайсай. муҳоҷиро куҷо бираванд? малиса айси биқапаш, патенпули аусу биқапаш, иш аусу биқапа. шумо аи субо бечорам 4 тангаи гиаҷо дарав каса кайсай, айси шумо бихӯрем бо. бечори муҳоҷиро куҷо бираванд дига? на ҳамияи мусалмондори мо, ҳамияи бародари мо ки мо мегем алҳамдулиллоҳ мусулмонем, мо бародаре мегем, ҳамияи мусулмонию бародари ман ҳечи намефаҳмам корои шура. як бародари дигам та зубонаш дуруст гап зайсай, аллоҳи меҳрубон ҳидоятш куна, мега ки садои умед ҳақ шаймон бигира, як камерачи 1500 сомон мегира, раҳпулӣ мекуна, ура як ҳафта мекуна. бо ай ҳама гапи таҳқиромезаш ҳамияе ки дар качествои видео лезид кайсай. ҳамин одами безеб, маборе безеб боша, дар ҳамун видеоро агар 1000 монтаж ку серавно безебай. не ки ҳамин одами хушрӯ варки дар боҷо хушрӯай. гап дар сари иам намерава. як видеоро инамита камерара гирифт монтаж кард, сёнка кард, монтаж кард, 1500 сомон. ҳечи расход надора, ягон хел расход надора. 15 сол мешава ки дар ҳамин камера кор мекунам. ягон хел расход надора. ин дурӯғгӯиро бас кунед, шумо ҳаромхӯриро бас кунед натури. ба худо қасам як ҷавони буз балай нигоҳ ки базебай буз балай, аммо аллоҳи меҳрубон имтиҳонаш кардай, шулоқай наметавона дар падаи замон лесницада
куншуона карда рафтестай. ина баъд ман шукр мекунам ки бузбалам набошам. Аллоҳи меҳрубон каму беш саломатим хубай, муҳтоҷи касу нокас нестам. Гуфта шукр мекунам. Ҳамаи шумо метавонед ба ҳастию набудаш шукрона ба Аллоҳи пок кунед. зулҷалоли поке ки мову шумо додааст. ҳар он чизе ки ҳаст мо бояд шукрона кунем. ӯ бародар дар ҳамон лесинсавохша куншуона карда омадесай, гап зедесай, пула дар ҳаму додестиян. ба блогера не. Шумо даъваи хеле мекунам, ҳамин як видео кунед, зборкунӣ дада, пешакӣ маслиҳат кунед, бигӯед ки ҳамин сари збор ман пул мегирам. ҳаққонӣ честна гап занед. бигӯед ки ман аз сари збор пул мегирам. ягон нафар шумода пул намепартоя. шумо мардума фреб мекунед. даъваи пула партоен, ина ман худам айсои худам ёрдам мекунам. Садаи умед мегӯяд ки 6-7 сомон мегӯяд дахо дорум айсои кадом компания реклама кардан. Хорошо, 6-7 сомон. ту ай 6-7 сомон аку гирифта бо хайр карданӣ. 6-7 сомон ҳичи намешата. ҳичи намешата. ҳамин зиндагит мера ҳо. одаме ки нуқтаи назара нигаҳ кунеда 6-7 сомон ойлик мегирифтааст. ӯ ойлика ай сараш гирифта ба дили худаш оли ку накарда хайр мекардааст, гарчанде ҳам бикуна накуна ӯ кори вай. наками як чиза ҳайронам, одаме ки хайр куна набояд ҳаром бихӯра. хуб хайр наку, ҳамо пул табиги раҳпулӣ ку, худут биши дар телефон монтаж ку, парто картаи ҳамо бемора парто худаш дар пул бигзара. ҳамо охирон бифаҳм ки ҳамин қа пул ҷамъ шудай, збора маҳкам ку. Аллоҳу акбар. чуа аку хос аз барои Аллоҳ аз аввал то охира намешава. аввали видеотон да мегӯед хос аз барои Аллоҳ, аммо пул ки ҷамъ ку шуд, дар паси парда дигар Аллоҳро фаромӯш мекунед. табар мусоволмонӣ сар мезана. ҳозир баъди видео кардани ман бисёриҳо гап мезананд ки ина як домулои дига пайдо шуд, ина бо гап мезана, ина саро шуд. охир моҳи шарифи рамазон аст, намехоҳам гап занам, намехоҳам ин суханҳоро гап занам, аммо мутаассифона шумо чӣ кор мекунед? Мардума маҷбур мекунед ки ҳамин суханҳоро барои шумо гап зананд. оиди ҳамин видеои садои умед ба мана ягон кас нест занг бизанад на чӣ. чизе ҳаст ай фикротонро дар комментария гап занед, комментариҳои шуморо мехонам. мумкин ки комментариҳоятонро хонда бо ягон видеои кӯтоҳ кунам. дар ин моҳи шарифи рамазон сари ягон тараф вайрон накунед. бародаро хоҳаро, ҳамин мардуми муҳоҷире ки дар федератсияи Россия кор мекунанд, ман боварӣ дорам ки дар инҷа занҳое ҳастанд ки худшон хона надоранд. занҳое ҳастанд ки бешавҳаранд, якчанд кӯдак доранд, худшон ҳичи надоранд, аммо бар замми ин ки худшон ҳичи надоранд азоб дидаанд, бо як нафари дигареро мебинанд ки ӯ аз ин да паст аз зиндагиш худаш да намекунад, мегира ба ҳамин бемора, ба ҳамин маъюба пул равон мекунад. нигаҳ кунед бародаро. аммо ин баъзе блогерҳо куртаи сафед пӯшидагӣ, пул варақ омадастай дар як моҳи шарифи рамазон аз 30 то 50 ҳазор сомона омаданаш мумкинай, кайф карда мегарданд. ина ҳамин дузида омӯхташа, ҳамо дузи дар назарат ширин метова рафтан мегирӣ. агар кори ҳалол ку, кори хайр ку, ҳамуда омӯхта шуда рафтан мегирӣ. хоб ҳамин худоҳофизӣ мекунем. намехостам ки дар иззати нафси ягон кас бирасам, аммо мутаассифона ин чиз ҳақиқат дора. ман аз акаи Идибек довольный ҳастам лишна. бадии садои умедро дар худ надидам, аммо агар садои умед ба як мусалмон, ба як маъюб заҳрша расондагӣ боша, яъне ҳамо ҳаққи як маъюба хӯрдан, ҳаминро ишора мекунад ки заҳр расондан аст. вақте ки ба як бародару хоҳари муъмин зарар мерасонад, гуво ки дар ман зарар расондааст. аз ҳамин сабаб акаи садои умед ҳозирам роҳи ислоҳ аст. шумо метавонед ин корҳоро ҷамъбаст кунед. ягон суме ки гирифтен бурда тиен ё ки ягон каси дигада хайр кунед. аллоҳи зулҷалол худ биноай, худ доноай. ягон хе камера запс папс дар кор нест. ӯ худаш медонад. шумо дила тоза кунед. ҳамо хун ғабз шудагиай, хун ғаҷ шудагиай дилда. дила тоза кунед. натарсен ки шумо ин моҳ 5000 сомон кор карден, моҳи дигари 2-3000 сомон меша гуфта натарсен. ризқ азалӣ аз ҷониби Аллоҳи покай. ҳеҷ натарсен. ҳамин имтиҳон аст. кӯшиш кунед ки бо роҳҳои дуруст пул бихӯред. шумо инҳоро аз ма беҳтар медонед, аммо мутаассифона пайравӣ кишиден.
пайрави шайтон шудем. хоб бародаро хоҳаро, аз ҳаматон барои камбудӣ ҳазор бахшиш. иншаллоҳ ки ба иззати нафси ягон кас намерасем, чунки ин хел корҳоро сари вақт чикор кардан дар кор, гап задан дар кор. касоне ки пуштии ё идибека ё садои умеда мегиред, хуб фикр кунен, шумо фикру ақидаи худатонро гап занен, то ки кадомуш ҳамун дилу виҷдони ту қати туғрӣ мебиёя, кадомуш дар ислом туғрӣ мебиёя, кадомуш ҳаққи як мазлума намехӯрӣ, бак буро сухан кун. Аз осмон гап назанен, пуштӣ нагирен бародаро. касе ки ҳаром мехӯра, як каси дига пушти ӯро мегира, баробар дар баробари ӯ яқин бидон ки ӯ ҳам ҳамшарики ӯ ҳисобида мешавад. аллоҳи меҳрубон дар ин моҳи шарифи рамазон, дар ин рӯзҳои охир мову шуморо боз ҳам ҳидоят бикунад. амин я раббул аламин.